салом, оё шумо медонистед ки гирифтани шаҳодатномаи таваллуд ройгон шудааст? дар ин хусус тасмим гирифтем ки фикри мардумро оиди ин масъала фаҳмида бошем. пас меравем. оё медонистед ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гирифтани шаҳодатномаи таваллуд акнун ройгон шудааст? Да, бошин дадим, барои ки ма кордари давлат намедонам. Кай фаҳмид шумо? Барвақт. назари шумо дар бораи ройгон шудани шаҳодатномаи таваллуд чи аст? Хеле ройгон беҳтарин барои халқи Тоҷикистон, барои ки халқи Тоҷикистон бисёрташ камбизоат ҳастанд, шароит надоранд. Можно хато ҳамин 1-2 моҳ то 3 моҳ максимум. баъди вай дар сари вақти иҷро шуда хеле баъд тӯлакӣ. ба кӯдактон аз кай шаҳодатномаи таваллуд гирифтед? از روز تولد از روز تولد оё медонистед ки шаҳодатномаи таваллуд гирифтанаш бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ройгон шудааст? хабар доштед? назари шумо дар бораи ройгон шудани шаҳодатномаи таваллуд чи аст? بس фарзандони шумо шаҳодатномаи таваллуд дорад? دارم аз кай ба фарзандонатон шаҳодатномаи таваллуд гирифтед? همون کدامش که تولد شد گرفتگی кай баъд аз таваллуд 1 ҳафта пас 1 моҳ пас 2 моҳ пас кай? بعضش 1 هفته بعضش 20 روز 7 فرزند دارم оё медонистед ки шаҳодатномаи таваллуд гирифтанаш ройгон шудааст? راستش نه умуман назари шумо дар бораи ройгон шудани ҳамин шаҳодатномаи таваллуд чи аст? чӣ гуфтани доред? خیلی با دستگیری حکومت جمهوری منادیاری خیش رو میرسونم که برای مردم باز هم یک فعالی نیک است دستگیری است خصوصا برای مردم کمبیزا. ба фарзандонатон шаҳодатномаи таваллудро аз кай гирифтед? از روز تولد 1 ҳафта пас ё ки 1 моҳ аст? نه 1 هفته پس оё медонистед ки шаҳодатномаи таваллуд гирифтанаш аз ин пас ройгон шудааст? хабар доштед? نه назари шумо дар бораи ройгон шудани шаҳодатномаи таваллуд чи аст? иқтидоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аст? خیلی یوردن با خیلی آدمای منی نداشته کمبغلان یاری رسان است رایگان نقص است ягон пешниҳод доштем? نه ройгон бошен аст ки райгон ахир меран пеш ҷамъияда камтар маблағ месупоридед ва мегирифтед справкаи аз ҷои таваллуд мегирифтед. розӣ боша ройгон шудааст? на хурсанд. фарзандои шумо шаҳодатномаи таваллуд доранд? ҳамаш доранд. аз чанд моҳагиашон ба мо шаҳодатномаи райва аз ҳамин рӯзи 10-15 рӯзи як моҳаги максимум. назари шумо дар бораи ройгон шудани шаҳодатномаи таваллуд чи аст? агар ройгон бошад бениҳоят беҳтарин. аз назарпурсие ки мо гузарондем маълум шуд ки баъзеҳо хабар доранд ва баъзеҳо на. ба саҳми шумо мерасонем ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 феврали соли 2025 таҳти рақами 159 гирифтани шаҳодатномаи таваллуд ройгон шуд.